варзишгари профессионал боша, бои задагӣ боша, условия дорем. Условияи мо берунакӣ, мардакие. то ана ҳамин рӯз дар таърихи варзиши ММА-и тоҷик ягон нафар чунин саволҳоро рӯйрост ва кушода аз Раҷабалӣ Баёнов пурсон набуд. Барои ҳамин биёем баҳс кунем, ҳамин бахилӣ ва кунҷковӣ оз гапҳои ҳамин чӣ нагӯм. маҳз дар ана ҳамин интервю тамошо кунед. дуо кунам, фақат ҳамин мутид накунам, сумута надозам мобайни тоҷико. бузоиш буд ду бор мара барои Азам Ғафуров барои UFC ду бор пешниҳод кардагӣ будам, лекин имрӯз машқои мешава. Дисциплина хати. бисёри чизҳое ҳастае ки мо публиша намегем барои миллат, барои номи тоҷик. Ябаити одам охири дигам. Соперник дар болотай ту бояд канаи сетка будавӣ. Давай. барои чӣ клуби Ахмад 2020 шумо бояд бифаҳмед чи аст. Салому алейкум, ака. Ва алейкум ассалом. Чанд қашид дар душанбе дар Москва нести бо чӣ сабаб? Чанд қашид дар душанбеам, барое ки зиндагӣ мекунам дар Душанбе, дар Тоҷикистон, дар шаҳри Душанбе. Клуби худмона дорем, шогирдои худмона дорем ки 4 смена шидагӣ, даже уже зал майдагӣ дорад. Худо хоҳад бигиред филиали Ахмад Тоҷикистон дар Душанбе дуюм зал мо карда надорем. Ҳарвақт дар болои саршон ман худам мефурам бошам, худам тайёршон кунам. Вақти худам набошам, дилам пур намешавад. Ачон фардашка кунам. Тоҷикистон боте. Дам мигирам, лёх. Фардашка. О, родной. Ты здесь, что ли? Всегда рядом. Пиджама боте чамо вардаку? варзишгари профессионал боша, бои задагӣ боша, условия дорем. Условияи мо якм айгапи калонтар, наброи ҳамаи чиз ба эҳтироми аввал тренер, устоди худ, баъд ҳамклуб, бародаре ки ҳамзал масад мардбача бошеву гап кашӣ накунӣ, гап бариву гап биёрӣ накунӣ. И условияи берунакӣ, мардакие. Бози айда 2020 условияи мо официально айрӯи контракт мешава, уже масад дилмон пур мешава ки варзишгар айгап мо намебарад, барои мобайн да буд варзишгарое ки да парои дилшон задан медавӣ, ранги фарзандат калонуш мекунӣ, масад нигоҳ бинуш мекунӣ, миннат намекунем барои ватан, барои сағираи камбағал гуфта эҳтиром карда хушрӯ ранги фарзанд калонуш мекунӣ, меҳнат мекунӣ, баъд охир камтар неоценивад мекунад. Ахираш мақсади гапҳои мнени ҳамаи гапҳои ман ҳамие ки профессионални уровнира дайров кардан аст. Гушкӯ. Воамко. 1 2 3 скоро. 1 2 3 1 2 3 Хелине, ҳардима. Рӯз ба рӯз хариб омадисай, рӯз ба рӯз варзишгарои мо да возможност зиёд шидисай. Барои ҳамаи варзишгаро да дахл дораи гапҳо чанд қадар меҳнат кунанд, чанд қадар мусобиқаҳо зиёд бибуранд, опиташон зиёд шавад. UFC дар рафти бояд ки бои нағз нишон бути результат бикунем. Ай клуби морам, ай клуби дигар клубое ки ҳастанд тоҷиканд, мо хоҳонем ки ақаллан ай клуби ман набоша, ай дигар клубам ягон бачае боша ки тезтар дар ҳамун дум, дар ҳамун қура масалан тезтар бидроя номи тоҷика, парчами тоҷика бардорад. Терминатор, ман та чун гуфтам ё ки чӣ? Зопар. Зопар. Всё, давай без. Вақте намуди ман то охира бугум, ба ҳамуда засебка рафтаги. Фарқ надора. Баъд якм димаш ки ай клуби мо худо ба шукр алҳамдулиллоҳ
не толка ягон кас 3-4 та боец ҳастае ки мумкин е ки биғалтанд барое ки шердокушон созаи рейтингушон созаи атидин я боеци одам хиридигам иншолло шанс дора рейтинга нигоҳ мекунад UFC ҳама вақт рейтинга нигоҳ мекунад аудитория нигоҳ мекунад худо ба шукр имрӯз боецҳои мо 3-4 таш уже аудитория хичона доранд рейтинги хичона доранд зрелиши хичона доранд любой момент метавона Фаридун Одилов биғалтад менеҷерои UFC хичон падбор кунанд Фатиддин Собиров метавонанд Азам Ғафуров нағза мебинем ҳам воима кардан ҳам гап задан ҳам таъриф кардан рӯзоиш буд 2 бор мара барои ҳамин Азам Ғафуров барои UFC 2 бор пешниҳод кардагӣ буданд лекин афсӯс мо ҳамон вақтода нав контракти ACA кардагӣ будем Ахмад ҳамон вақте ки 10-0 буд 2 бор пешниҳод кардагӣ буданд ки метавонем подписат кунем мо ҳолиам шанс ҳастае ҳолиам рейтингиш созай Азамшам Фатиддиншам ҳастае боецҳое ки 5-1, 6-1, 6-0, 7-0, 7-1, 7-3 гирифтаистанд дар UFC барое ки аудитория доранд рейтинг доранд мақсад чизи хичона доранд Disciplina, Kadri! Зацеп, зацеп, зацеп. Сайду самаду. Имрӯз машқои худо хоҳад мардуми мо мардуме ҳастае ки ҳама вақт дружнагӣ ҳама вақт тайёрам просто як камака талчок дар кор қадар пешравӣ қадар рӯз ба рӯз наи ободии шаҳрҳо шаҳри мо Душанбе яке аз шаҳрҳои ободтарине ки соати 2 шаб мехези 3 шаб мехези меҳмонот қати меҳмонот мегардӣ дилат пурай ҳазор раҳмат асосгузори сулҳу ваҳдат ҷаноби Олӣ Эмомалӣ раҳмон рӯз ба рӯз пайдо шудастанд ҳам хеле одамое ки мехоҳанд ҳам хеле ҳама вақт тоҷико якҷоя бошанд варзишгаро якҷоя бошанд рӯзои қариб мондагие он рӯз мо ҳамин чиза маслиҳат кардем қати варзишгаро қати хитам будем ҳамҷо Баъдин Ҷалолов ҳама каса мо давро додем ки мо тайёрем командаи худат результат қатияда поясо победаҳо команда бачаҳо любой коре дар дунёи ММА мешавад коака якон савол ман метавонам барои чӣ Раҷабалӣ Баёнов ҳеч нагуфт се хапа например Маҳмуд Муродов ҳамхари гапо гуфт ҳама гав зад худ ҳеч нагуфтӣ хуни тоҷикӣ яке бидораҳо дар Тоҷикистон будае ва ба ҳози Ӯзбекистон баромад мекунад ҳамон вақт насамам дили ман 4-5 рӯз қариби як ҳафта мазам набуд баъди 4-5 рӯз дидам уже камтар дертар шид ман любой одам любой ҳақ надорад касе ки ӯ чӣ миллате против тоҷик гап зана ман ҳама вақт тайёрам ки бихезем барои миллати худам барои ватани худам худо хоҳад барои защита барои обрӯ мо тайёрем ҳама вақт мо основаи ҳамин муорибу мусобиқаҳои нишон додани мо барои ҳамие ки миллати тоҷика нишон додан дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ки мо ҳам хеле миллат ҳастем мо тоҷико ҳастем ки бачаҳои характер мардуми бананги номус мардуми масад варзишгарои номери як дорем варзишгарои дорем беварзишгарам мардуми батамизем мардуми ҳастем ки ҳама вақт риоя мекунем воспитанияи худмона ва старатся мекунем ки дар ягон ҷо пастии худмона нишон надем барои боец ма чӣ мехостам гуфтан ки мешава хеле моментое ки звёздный болезнь меган ҳамон бача баъд ман видеоша дидам 2 бор 3 бор даже 2 бор 3 бор ман ҳамон видеои ҳамонро тамошо кардам масъалаи гапои гуфтагиша тамошо кардам вай ай
ҳаяҷон буданаш аз звездагӣ хича гум мекунад нишон метавад вай хиёл мекунам ки вай конкрет ҳамин гап тайёрӣ дидагӣ неста ки ҳамин ҳаяҷон буданда ҳамин гап биромадаге ки як камтар бо ябора таърифш кунад ябора дӯстдориш кунад лекин ашибкаи сахт кард ҳамин гапаш ганда ашибка буд на самом деле ман ҳамун бачара ябора шум дидам баъди ҳамин гапаш безорем ам хеле одаме ки хича даже дар тоҷикистон ҳам хунушам рехтагӣ бошам мо айранг рӯз безорем бо дастатишам варзишгарои хидмон ҳастай и рӯз пага худо хоҳад результатои нағз кадесан ва мекунан нишон метавам вале чина хидишда на самом деле диромадагим навистагиам ки гапҳои ман хидмат гуфтагим ман намедонам ӯ мақсад реаксияш хеле бидагиш ҷавоб додагӣ нестай ҳам нависимаш гапҳои номусакиш навистагиам атфе додагӣ нестай ман баъде гуфтам ки баъди 5-6 рӯзаш ака публично мо вай накардем мақсад чӣ накардем бисёри чизое ҳастае ки мо публично намегем барои миллат барои номи тоҷик бисёри моментҳое мешавад дигар миллатҳо хати разногласия мешавад гап мезанем хитам в курси баъдин масалан гуфти бачаҳои берун разбор мешавад чӣ мешавад барои номи тоҷик барои миллати тоҷик мехези гап мезани рисковат мекунӣ даже мерай аи шаҳр ба ӯ шаҳр гапзанӣ мерай масалан ришат мекунӣ ки мардуми тоҷик ай пишти мақсад яхе камбағалш ай пишти яхе варзишгараш ай пишти як ашибка мекунад мерай гап мезанӣ масалан ай пишти номи тоҷик мерай гап мезанӣ ҳамаи буро мо публично наметавонем ку масалан бигем ки ман хеле кардам ман ӯ хеле кардам миннат намекунем аз барои худо аз барои ватандӯстӣ бисёри баъд чихри баъд наберем и масъалада лекин надашава любойша любой хел ответ метем любой хел визов метем Фаридун Одилов тайёр буд ки даже визовш буда як ба як да қач бизанам не проход болу проход рафти рафти я ду о я ду рафти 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 о Коридор, сапери какие-то боковой проход. Рафти Проход. о Проход баду. о красавчик давай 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 соперник да боло дайте бояд канаи сетка будави давай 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 о ҳар ягане бой дора ҳар ягане лоз дор медони ҳамаи кор ай результат мебинанд оценит мекунанд хай ман намедонам ира мардум бояд худаш бидона мардум худаш бига ман никогда ай дами ин чиз нестам ки ман да як чи фақат стремиться мекунам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ тоҷик ба тоҷик набоша фақат мотиватсия метавонам тайёрӣ мебинам тайёрӣ мекунам варзишгара ки худованд беғбол накунад гап пешакӣ воимаи бад нашавад мақсад стремиться мекунам ки ҳарчама бардорум номери як бошем худо ба шукр имрӯз ровна 10 та титул шид 10 та титули международне шид ки ба ватан мегирем меёрем худат дар ҳамини дуруни аудиторияи худат ба Ардин Ҷалолов хизмат мекунӣ фақат значит ту да видне мара гуфтеси мо дар он қадар мотиватсия мешавам он қадар чӣ мешавад ки масалан значит варзишгарои мо мусобиқаҳои байналмилалӣ бисёр баромад мекунанд лекин ҳастае варзишгарое ки ай дигар клубҳоам Моин Ғафуров Лоиқ Раҷабов ва дигар варзишгарои Салим Муҳиддинов меҳнат мекунанд мераванд ҳарчанд мебардоранд рӯзоиш мешаванд гишна мемонанд рӯзоиш мешаванд ҷои номусшон нишон медиҳанд анам хеле турниро да мобайни тоҷикҳо бояд ҳамин чизо набошад номери як номери ду варзишгари узураи варзишгар мобайни дигар миллат мобайни мусобиқаҳои байналмилалӣ мо бояд ин чизоро дошта бошем ва стремиться кунем нишон медиҳем ки мо кем мо тоҷикем фарқ надорад ай кадом клубе ҳозир бо як гапи дигар гуфти ку як гапи зур гуфти ки якҷоя ҳамира иншоалло худо хоҳад рӯзҳои наздик мо маслиҳат мекунем ба 3-4 клуби наздики ҳастае ки дар тоҷикистон дар дигар ҷо гуфтам бо мегӯм ки результат мекунам мо якҷоя шида зуборо ақаллан тренировка ҳамин чизоро мо ташкил карданем Дилшод Ҷураев Давлон Ҷураев ҳам ҳамин хоҳиша дорад вобщем худо хоҳад ҳамаш нағз мешавад дуо кунам фақат ҳамин мутид накунам
смута надозан мобайни тоҷико иш зурай узурай хеле кардан дар кор нест. мо ҳама вақт бояд якҷоя бошем, ҳама вақт ба дигар клубҳо ҳамкорӣ кунем. худо хоҳад баъд ҳам баракат меоем, ҳам парчама бачаҳо мебардорам, барое ки духовна дурунакӣ зиқ намешаванд, иша бадбинӣ намекунад, шумбинӣ намекунад, иша дар мусобиқаҳо вобихӯрад дастгирӣ мекунад, ҳам қадар пешравӣ мешавад. худо хоҳад, ман ҳам хеле фикр мекунам. Давай, бачаҳо, бигитен сапери кора. Тез-тез. Рат идем мехезем бо стройка, фаҳмидасе? Саидос Амадов против Фаридуна Одилова. Вольная борьба. Акай Фаридун? Я боксер, я боксер. Я подался. Боксер Галтон же. Машаллах. саволи охирин ба миллат ба халқи тоҷик ба чӣ мегӯям тим баён ва пакаҷон ба пеш мегӯям миран чӣ мефаҳмед? чӣ гуфтанем барои мардуми тоҷик мехоҳам гуфтан ҳазор раҳмат барои дастгириётон, барои ҳама вақт дар бари мо будантон. ягон вақтое ки мо камтар дер мекунем саволои шумода ҷавоб доданда ё ки ҳамкорӣ карданда морам бифаҳмед бахшиши зиёд. ман вақт мегӯм як бор ҳамин гапҳоро бифаҳмам ки камкам напрягем айси машқ, айси бачаҳоро тайёрӣ, айси ягон моментое ки вай промои транслясияда мо ҷавоб дода наметавонем. бахшиши зиёд, ҳазор раҳмат ҳамаи миллати тоҷикда, ҳамаи балешикҳои мода. мо миннатдорем ки шумо моро дастгирӣ мекунем. мо бо шумо зиндаем, пешравӣ мо бо шумоай. ҳами шумо набошем, мо дар ҳами спорт неинтересем. бароям ма мехоҳам гуфтан ҳазор раҳмат. тоҷикистон ба пеш, ҳама вақт моро дастгирӣ кунем ки ҳамин номи тоҷик дар тамоми дунё бихеза, бидонанд ки тоҷико киянд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Посмотри, что и бой дора, и пиздец, блядь. И гони ответственный сахар, и все. Давай, бучу. барои чӣ мегӯянд ки ту клуби Ахматро представлят мекунӣ? Ахмат чӣ мегӯяд? охи 10 бор ҳамин саволҳоро ҷавоб додам ко 10 бор ҳамаша ҳаста видео нест дар ҳаста дар промои транслясияҳо дар ҳама ҷо биё ҳам мегӯм 21 бор шид ман ҳамин саволда ҷавоб медиҳам барои одамое ки намефаҳманд, барои одамое ки намедонанд, на самом деле намедонанд, ман оро мефаҳмам. барои одамое ки бахиланд, бо мефаҳмонам. бахилӣ накунед, смута надозен, мутилишикӣ накунед. ҳазор бор дар промои транслясияҳо дар чизи ма ҷавоб додагем. ҳамин саволе ки ёз бардем мара савол дод барои чӣ клуби Ахмат, барои чӣ шумо клуби Ахматро представлят мекунед? Основной ном клуби ма Evolution бардин хитам фукурсӣ. мо 2016 ҳамкориро сар кардем бо Абдузайд Висмурадович. ҳам хеле предложение шид ки бо клуби мо ҳамкорӣ кунем, бо клуби мо мақсад чӣ кунем, дар мусобиқаҳо баромад агар бихоҳем мо шуморо возможност метем баромад кунем. ҳамон моментҳо на самом деле варзишгарои тоҷики мо мечтад мекарданд ки дар организатсияи Ахмат баромад кунанд, парчама бардоранд ё худшонро нишон битанд. марам ранги тренер мечтад мекардам ки варзишгари ма дар онҷо баромад кунам, марам дар онҷо иштирок кунам, парчамҷонро бардорем, ҳамаи дунё тамошо кунам. барое ки организатсияи Ахмада ҳам Америка тамошо мекунад, Европа тамошо мекунад, ҳам Средняя Азия, ҳамаи Россия тамошо мекунад, ҳамаи дунё тамошо мекунад. плюси калони мо қатъи клуби Ахмад ҳамкории мо дар чие ки варзишгари мо зуборош бепул меғалтад. як
мусобиқаода возможност дора баромад кунад 2 3 4 5 ҳаме хеле ҳисоб кунем ки прай барои ҳамун илтимос ҳамин як савола 10 бор натем ман шуморо 10 бор ҷавоб додам ҳамин масъалада ята ба ята бишинам номбар кунам худат убедитсия мекунӣ ки на самом деле ҳамҷо ягон ҷои ни тош неста ягон чи неста мода главни чие главни парчамай бачаҳое ҳастанд ки ай клуби мақсад тайгер безананд баитои UFC ҳастанд ки ай клубҳои дига клубҳо мезананд не ки парчами хичона мебардоранд ягон кас ягон чишо намега и просто барои пешравии миллати тоҷик барои пешравии варзишгарои тоҷикае ки ҳамин мақсад возможност мешавад ки ҳамин варзишгарои мо бираванд дар ҳамин турниро баромад кунанд дар ҳамин турниро масалан даже ҳамун калонои ҳамун клуби ахмад ҳайхтон медонӣ номошона бигирем ман дил ман пурае ки даже номи ҳамин лозунги моро мегиранд тоҷикистон ба пеш гуфта фахр мекунад ки ҳам хеле бародар ранги мо доранд ҳам хеле варзишгарои ранги фаридун одилу фаҳдин соҳиру азам фалон ҳам хеле варзишгарои клуби ҳамун хичона доранд тоҷикистон ба пеш мегӯянд барои ҳамин биёем баҳс кунем ҳамин бахилӣ кунҷковӣ боз гапҳои ҳамин чӣ нагум ҳамин чизҳоро баҳс кунем уже 2020 чи 2020 шумо бояд бифаҳмем чия пешравие ҳамаш рӯз ба рӯз пеш рафта як бор хушрӯ ҳамин намефаҳмед дар интернет бизан дар бораи ҳамин чизҳо ба фаҳмиши зиёд мешавад мефаҳмӣ ина вердум ай бразилия ахмада представлят мекунад барои чӣ мекунад ина александр емельяненко дигаву дига пури варзишгара пур клуби ахмад ина доғистониё шамил зауров ҳастай клуби ахмада дигаву дига байцҳое ҳастай ки байцҳои ҳама бо байцҳои нағза ин наоборот фахри варзишгарои мо фахри балешикои мо бошад ки варзишгарои тоҷики мо дар ҳамхели клуби беҳтарини дунё ҳисоб мешавад на самом деле ҳамхели баромад мекунаву ҳамхели клубҳо хати ҳамкорӣ мекунанд не ки мо главни чи бо мегӯм парчамҷон мо парчами худмона мебардорем парчами мақсад дига ҷоро намебардорем ки лозунги худмона дорем бисёри вали бо як ҳамин гапа як бор дига ма барои ҳамин одамое ки ҳамин смута мекунанд мутид мекунанд ё ки мехоҳанд ки бифаҳманд аз души ман мехоҳам бигӯм ҳамин та худат биши фикр ки ин ҳамин савола додӣ худат дидести ку дурӯғ нагӯ чо мекунӣ смута мекунӣ мутид мекунӣ ҳамин худат дидести ку фақат лозунги мо чия тоҷикистон ба пеш мо бояд ҳама вақт ҳам хел бошем ҳама вақт якҷоя бошем худо хоҳад бо рафтан мегирад бо то президентоша дига гуфтан мегиранд тоҷикистон ба пеш худо хоҳад умед дорем ба ҳамин чиз